хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 14 ноябр дар Паём ТВ. ҳаҷми истеҳсоли гӯшт дар ҳамаи категорияҳои хоҷагиҳои дехонии Тоҷикистон дар соли 2022 5.6% афзоиш ёфтааст. Бино ба иттилои Авеста дар Вазорати кишоварзии кишвар, тибқи натоиҷи семоҳаи сеюми соли ҷорӣ, ҳаҷми истеҳсоли гӯшт беш аз 152 000 тоннаро ташкил додааст. Дар ин давра саршумори чорвои калони шохдор низ афзуда ба зиёда аз 2.5 миллион сар расид, ки нисбат ба соли 2021 4.3% зиёд мебошад. аз саршумори умумии чорво ҳиссаи хоҷагиҳои аҳолӣ 93%-ро ташкил медиҳад. сарфи назар аз зиёд шудани истеҳсоли гӯшт ва саршумори чорвои калони шохдор, нархи гӯшт ва маҳсулоти гӯштӣ қиммат аст. ҳоло дар бозорҳои пойтахт 1 кило гӯшт 65-68 сомонӣ арзиш дорад. ин дар ҳоле аст ки маоши ҳадди ақал дар кишвар 400 сомонӣ аст, яъне ин маблағ танҳо барои харидории ҳудуди 6 кило гӯшт кифоят мекунад. дирӯз 13 ноябр дар душанбе масоили марбут ба сохтмони роҳи оҳани Ҷалолиддини Балхӣ Ҷайҳун панҷи поён баррасӣ шуд. вазири нақлиёти Тоҷикистон Азим Иброҳим бо намояндагони Бонки содироту воридоти Кореяи Ҷанубӣ таҳти раёсати мудири барномаи ҳамкориҳои иқтисодӣ ва инноватсионӣ Эксимбонк дидори гуфтушунид кард. бино ба иттилои маркази матбуотии Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ин дидор масоили иҷрои тарҳҳои афзалиятноки инноватсионии ҳамлу нақл баррасӣ шуд. аз ҷумла масъалаҳои сохтмони минбаъдаи роҳи оҳани Ҷалолиддини Балхӣ Ҷайҳун панҷи поён баррасӣ шуданд. ҷониби Кореяи Ҷанубӣ омодагии худро барои мусоидат дар таҳкими асосҳои техникии иқтисодии ин роҳи оҳан баён дошта, гуфтааст, ки дар ин самт бо Вазорати нақлиёти Тоҷикистон ҳамкорӣ хоҳад кард. боз як вилояти дигари Русия, ки аз қабулкунандаҳои муҳоҷирони меҳнатии хориҷӣ маҳсуб меёбад, аз оғози соли оянда нархи патентро 15% боло мебарад. ҳукумати вилояти Перм пешниҳоди болоравии нархи патентро ба Маҷлиси қонунгузор пешниҳод кардааст. бар асоси пешниҳоди мақомоти минтақа, арзиши патенти кор барои муҳоҷирон аз соли 2023 ҳудуди 15% боло рафта, аз 4100 рубли феълӣ то 4700 рубл хоҳад расид. ба гуфтаи масъулини ин вилоят, чунин тадбир даромади хазинаи вилоятро 103 миллион рубл афзоиш медиҳад. мақомоти Перм мегӯянд, дар 9 моҳи аввали соли 2022 даромади буҷаи вилоят аз фурӯши патент қариб 368 миллион рублро ташкил додааст, ки ин нишон дод дар соли 2023 ба 596 миллион рубл баробар хоҳад шуд. нархи арз. арзиши пули миллии Тоҷикистон сомонӣ дар нисбати рубли русӣ ва евро поин рафта, аммо нисбат ба доллари амрикоӣ як каме қиматаш бештар шуд. имрӯз сари ҳафта дар бозори асъори Тоҷикистон бо болоравии қурби доллар ва евро оғоз гардид. ба иттилои Бонки миллии Тоҷикистон қурби 100 рубл феълан 16 сомониву 40 дирҳамро ташкил медиҳад. охири ҳафтаи гузашта 100 рубли русӣ 16 сомониву 30 дирҳам қурб дошт. пули аврупоӣ 100 евро имрӯз бо қурби миёнаи 1052 сомониву 72 дирҳам муомила мешавад. ин нишондод дар муқоиса бо охири ҳафтаи гузашта каме боло аст. қурби доллари амрикоӣ нисбати сомонӣ баръакс поин рафта, феълан $100 дар сатҳи 1021 сомониву 17 дирҳам қарор дорад. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1640.29 муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent фьючерси Лондон $92.38 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightswitch Oil New York $86.18 муомила шуд.